Салом. Салом, салом, тамошобинони гиромӣ. Бахшиш, овозои ман камтар гирифтагӣ ҳастанд. Касал шудагӣ мо. Барои ҳамин мо имрӯз кӯдако кати берун биромадем. Баъди чанд қа видео накардан. Ин якум видеост. Як моҳ мешавад, ки ман видео умуман накардам. Ва имрӯз камтар гуфтам кӯдако кати берун прогулка равем ва якбора съёмка кунем. Ва чӣ хеле ки мебинед, тамошобинони гиромӣ, мо роҳи мошин кати рафтастем, пеши аэропорт кати рафтастем. Раҳо маҳкам, мошин нест умуман. Намедонам ростика барои чӣ раҳо маҳкам. Сиёвуша бинанд, хулиганӣ кардаста. Рафтам аэропорт, рафта кӯдако кати камтар детский площадка дашинем. Ростика раҳо маҳкаман. Намедонам, ки детский площадкада мемонанд романан ё ки не. Ана мехел инҷа аэропорт. Тамошобинони гиромӣ, мо аэропорт омадем, не ки намонданд ромадан. Барои ҳамин бо оста оста рафтестам. Милисаҳо истода гирифтанд, ки мумкин нест, танҳо бегони мумкин, яъне баъди обед мумкин е, тамом. Барои ҳамин ози майда майда бо обратно хона рафтистем. Ростика намехоҳам дига ягон ҷо рафтан. Кӯдакоя яъне парк бурдан, як ҳамин аэропорт наздик, барои ҳамин овардам шуда. Худам касал, чӣ гум, ба зур омадам ҳамин аэропорт. Барои ҳамин бо хона мерем, пеши домда камтар мегардем ва хона медроем, мерем. Мана мо пеши подъезд омада расидем, пеши хона. Инҷа истоҳа, ма гуфтем камтар пеши подъезда шинем, сиёвуши қадавад, монда шавад, ба хона дроем, хоравем. Ма сиёвуш ҳамин скамейкада шинам гуфти, седот задаста. Да. Амхава хайбат хона дроем. Мамочка. Ой, кот. Черный кот. Я видела его, а ты не видела. Джон. Да. Ма. Ма. Пиша. Кир. Мо аллакай ай берун омадем ва кӯдакҳои обед додаму хобондам шуда, аллакай хестагӣ ҳастанд. Дан трезада шистиян, мана Нилуфарабина. Може як тараф кунам? О, наклейка буд, бо ай наклейка пластилинда гузашта. Мефрӯи сиёвуш? Мефрӯи сиёвуш? Ҳа? Мефрӯи? Ҳа ё не? Меғалчӣ. Берун ҳаво аҷоибот, хушрӯ. Исто сиёвуш, наҷум. Мамочка. Фрӯи нохи. Дароз будай? Ҳа, дароз. Вай бинан, оли то куҷо ҳа. Мо бо ахир аэропорт омадем, тамошобинони гиромӣ. Мерем кушодаги кӯдакоам қа бисёр. Ва одам бисёр, кӯдако бисёр. Омадем, мо ҳаминҷа шиштам. Кӯдакҳоя овардем, бобош кати момош гуфтанд, ки мо мерем, барои ҳамин шумоям биёен, мерем гуфтанд. Баъд гуфтам хай биё равем гуфта. Аэропорт набидан чӣ хел ин гулои шом саҳар ва ёш рехтиян. Чӣ мегӯянд? Тухмуш рехтай. Бисёр. Анҷа аэропорт ҳеҷ кас нест. Фақат ҳамин детский площадкада кӯдак бисёр. Эй! Напартабай. Ҳе, духтаро, чанг накунен, чанг накунен. Почкотона заминда нарасонен, чанг мешад ҳама ҷо. Мана вай чӣ мегӯянд, черепахаам свобода гуфта. Не, оз худаш омадаст якқисм. Кани? Уп! Мана вай баландиш бировард. Эй, бача! Мезанам шаҳози. Мана Аҳмадҷон омадагиай, Нилуфар, Тоҳира. Вай бинам. Айн гуло тухмош замин дар рехтагӣ бидиям ва чиндам шуно то ки агарот да чошам гуфтам, агарот да броя сиёвуша бинам. Бағалда. Ана кӯдакон чида давак сиёвуш пеши апаш дав дав. Кани апаш? Апаш кани? О на апаш дав. Иса, Иса, сиёвуш мумкин не даромада, Иса. Инҷа гулош хушрӯ, палмаҳош. Чи ҳа? Ҳам хе рафтеста ки пеш-пеши почаҳош рафтеста. Тамошобинони гиромӣ, мо аэропорт омадем. Ин дигар рӯз ҳаст ва имрӯз берун ҳаво беҳад хушрӯ буд ва ман вай кардам. Ҳамин гулоя да тубаки майда буданд. Тубакҳои калонда шинондам шуна то ки нағз истанд. Ман ин гул аллакай чӣ қадр калон шудагиҳай ва тубакаш майда ҳак будак. Барои ҳамин имрӯз берун биромада ҳамаша вай кардам. Ман ина низ тубаки майда чада буд, гирифта тубаки калонда кардам ва инаша стаканда монда будам то ки реша кунанд. Реша кард нағз ва якбора ҳамин тубаки калонда шинондамша то ки ин худаш гули хушрӯҳай, ин гули манда маъқулай. Барои ҳамин тубаки калонда якбора шин ваяш игрушка. Анам хел сиёвуша бинанҷа шидай апаш ваяш часпондай, бантик часпондайша. Анам хел тамошобинони гиромӣ, имрӯз берун 32 дараҷа гарм, лекин хеле гарм нест. Берун шамоли хунукакай, лекин ҳаво нағз хушрӯя. Анам хел тамошобинони гиромӣ, биёен ҳамин кати хайру хуш кунем. Ман ҳаракат кардистам ки видео кунам кам-кам, то ки монтаж кардам монам, барое ки видео накардам чӣ қадр вақт. Хай бо мебинем кади оянда бо чӣ хел Видео мекунем. Анам хел, тамошобинони гиромӣ, ҳамеша худтона эҳтиёт кунен. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи Худо бошед. Гир.